салом бинандагони арҷманд ва дӯстдорону алоқамандони варзиши рақами 1. манзури шумост барномаи ситораҳои футбол. ин навбат омодаем то дар бобати фаъолияти футболбоз аз Бразилия Дуглас Коста бароятон маълумот бидиҳем. пазиро бошед. дуглас коста дар соли 14 сентябри соли 1990 дар Бразилия таваллуд шудааст. чуноне маълум аст, футбол барои аксари мардуми Бразилия аз ҳама чизи арзишманду муқаддас ҳисоб меёбад, зеро ягона роҳи аз қашоқӣ раҳо ёфтану ба зиндагии шоиставу арзанда роҳ овардан ин футбол буд. дуглас коста ҳам ба мисли дигар кӯдакон бештари вақти худро ба бозии футбол мегузаронид. албатта футболро аз кӯча шурӯъ кард ва мақсад дошт то нозикиҳои ин навъи варзишро ба таври бояду шояд биомӯзаду бозингари ҳирфаӣ шавад. чун завқи баланду хоҳиши зиёд ва дар интихобаш иродаи қавӣ дошт, ба мақсадаш расид. дуглас коста аз овони хурдӣ майл ба футболбозӣ дошт. бештари вақташро дар майдонҳои варзишӣ мегузаронид. ҳамин тавр бозиро аз дастаи нову амбурго оғоз намуд. сипас соли 2002 ба дастаи гремио омад. дар ҳайати мазкур то соли 2008 ҳунарнамоӣ кард. билохира соли 2010 шомили бошгоҳи шахтиёри Украина гардид. ба ҳамин тарз дар дастаи номбурда дар 141 дидор ба задани 29 тӯб мушарраф гардид. пас аз ҳунарнамоӣ кардан дар сабқати қаҳрамонии кишвари Бразилия тасмим гирифт то фаъолияти варзиширо дар Аврупо идома диҳад. ҳамин тавр узви бошгоҳи шахтиёри Украина шуд. омадан баробар вай дар ҳайати даста мавқеашро пайдо сохт. чун масъулияти нимҳимоятгариро бар дӯш дошт, дар ҳар як бозӣ саъй мекард то партофтҳои созгор намояд. ногуфта намонад ки коста суръати баланди давандагӣ дораду бо тӯб хуб кор мекунад. баъди муваффақ шудан дар ҳайати шахтиёр, акнун вақти санҷидани ҳунару истеъдодаш дар мусобиқоти аз ин ҳам сатҳаш баландтар фаро расид ва тобистони соли 2015 ба бошгоҳи Баварияи Мюнхен аъзо шуд. арзиши гузариши вай аз дастаи шахтиёр ба Бавария 30 миллион евроро ташкил дод. созишномаи меҳнатиро ба муҳлати 5 сол ба мувофиқа расонид. дар ҳайати Бавария шумораи 11-ро интихоб кард. мавсими 2005-2016 дар ҷоми Олмон дуглас коста бо дастааш бозии хуб нишон дод, зеро дар вохӯрӣ бо тими Хофенхайм дар қисми аввали дидор мавсуф 1 тӯб ба ҳадаф расонид. ҳарчанд вазифаи ӯ бештар ҳамлагаронро бо тӯб таъмин кардан буд, лек боз кӯшиш мекард то гол бизанад. ҳар лаҳзае ки ӯ гол мезад он рӯз барояш фаромӯшнашаванда буд. ҳамчунин дар даври ниманиҳоии ҷоми Олмон Бавария Мюнхен муқобили Вердер дидор намуд ки ҳамлагари даста аз партофти Коста
1 гол ба ҳадаф расонид ва ба даври финалӣ роҳ ёфтанд. даври ниҳоии 21 майи соли 2016 дар майдони Олимпии Берлин сурат гирифт ки дар ин давр Бавария бо Боруссия Дортмунд рақобат кард. дар қисми аввали дидор бештар зардпӯшҳо фаъол буданд ва тавонистанд ки яку бора 3 тӯб вориди тури дарвозаи Нойер намоянд, вале футболбозони Бавария бошанд бо задани 4 тӯб ҳарифи худро ба шикаст дучор намуданд. дар натиҷа ҷоми олмон насиби Бавария Мюнхен гардид ки албатта дар коромаи варзишии Коста ин ҷом нақши муассир гузошт. мавсими 2016-2017 Бавария Мюнхен дар сабқати Лигаи Чемпионҳо иштирок намуд. дар гурӯҳи Д бо дастаҳои Атлетико Мадрид, Ростов ва ПСВ мубориза бурд. ҳамин тариқ даври гурӯҳиро бо муваффақият гузаронида дар даври якаштфинал бо тими Арсенал рақобат кард ки дар ҳардуи вохӯриҳо бо натиҷаи 10-2 ғолиб омад. бояд гуфт ки дар ин ғалабаи бузург саҳми Коста ҳам назаррас аст. билохира дар даври чорякниҳоӣ бо дастаи пурқуввати Аврупо 11 карата қаҳрамони Аврупо Реал Мадрид вохӯрд. бояд қайд намуд ки дар ин бозӣ кори футболбози бразилиягӣ ва ҳамдастагонаш омад накард, зеро дастаи ҳариф дар ҳардуи қуввоозмоиҳо бо ҳисоби 6-3 пирӯз омад. ҳарчанд Дуглас Коста дар Лигаи Қаҳрамонҳо натиҷаи дилхоҳ нишон дода натавонист, лек дар сабқати Бундеслига бо касб кардани имтиёзҳои зиёд унвони қаҳрамониро ба даст овард. دوم ایولی سال 2017 دوگلاس کوستا دا سوزا با طور اجاروی به تیم یوونتوس ایتالیا آمد. در عضو دسته مذکور هم خود را به طور اعلی نشان داد و این باعث شده تا رهبریت باشگاه یوونتوس دوگلاس را به پررگی خریداری نماید. футболбози бразилиягӣ ҳунарнамоии хешро дар серияи Аи Италия идома дод. мавсуф дар ҳайати тим дар якчанд вохӯриҳо худро ба хубӣ нишон дод ва узви доимии бошгоҳ гардид. дастаи Ювентус таҳти роҳбарии сармураббӣ бо таҷриба Массимилиано Аллегри дар сабқати Лигаи Чемпионҳои Аврупо иштирок намуд. ба ҳамин тарз даври гурӯҳӣ ва инфиродиро сарбаландона паси сар намуда ба даври финалӣ роҳ ёфтанд. ҳамин тариқ дар даври ниҳоӣ тими Ювентус бо бошгоҳи пурқуввати Аврупо Барселона дидор намуд. Дуглас Коста дар ҳайати асосӣ ба майдон омад. билохира бозӣ шурӯъ гардид ва аз дастаи Барселона Иван Ракитич ҳисобро боз намуд. ба ҳамин тарз футболбозони Барселона то охири бозӣ ду тӯби дигар вориди тури дарвозаи Ҷан Луиш Буфон намуданд. дар натиҷа туриниҳо мақоми дуюмро касб карданд ва Коста бошад сазовори медали нуқра гардид. ҳарчанд Ювентус дар Лигаи Қаҳрамонҳо зинаи аввалро гирифта натавонист, лек дар серияи А унвони қаҳрамониро ба даст овард. дар баробари чемпиони Италия гардидан боз ҷоми кишвари мазкурро ба даст оварданд. дар мавсими навбатӣ Ювентус бозии аввали худро бо тими Удинезе гузаронид, вале бо ҳисоби 0-1 мағлуб гардид. 20 август дар вохӯрии дуюм Ювентус бо дастаи Ҷеноа мубориза бурд ва Коста 1 гол ба нишон расонид. ҳамчунин тӯби дуюмро Дибала вориди тури дарвозаи ҳариф намуд. 6 октябри ҳамон мавсим дастаи Ювентус бо бошгоҳи Сампдория қуввоозмоӣ намуд. дар дақиқаи 4 Марио Манҷукич ҳисобро кушод. дере нагузашта буд ки Дуглас тӯби дуюмро ба самар расонид. қисми аввали дидор ба манфиати туриниҳо анҷом ёфт. сипас дар қисми дуюм футболбози Сампдория яъне Шик 1 гол вориди тури дарвозаи Буфон намуд. то охири вохӯрӣ Пьянич ва Келини яктӯбии дигар заданд. дар натиҷа ҳисоб 4-1 ба нафъи туриниҳо хотима ёфт. мавсими 2017 Ювентус дар ҷоми Италия дар даври финалӣ бо дастаи Латсио рақобат кард.
дар дақиқаи 12 Дани Алвес ҳисобро кушод. баъдан дар дақиқаи 24 Леонардо Бонуччи ба задани гол даст ёфт. дар натиҷа Коста ҳамроҳи ҳамдастаҳояш ҷоми Италияро соҳиб шуданд. гуфтам ба маврид аст ки футболбози бразилиягӣ дар корномаи варзишиаш маротибаи аввал аст ки ҷоми Италияро ба даст овардааст. ҳамон мавсим Ювентус дар Лигаи Қаҳрамонҳои Аврупо иштирок кард. Дуглас Коста мавқеашро аз даст надода дар ҳар як вохӯриҳо натиҷаи назаррас нишон медод. ба ҳамин тарз дар даври чорякфинал Ювентус дар майдони худ тими Каталонияи Барселонаро қабул намуд. бояд қайд намуд ки дар ин вохӯрӣ кори туриниҳо омад кард. яъне дар дақиқаи 7 Пауло Дибала туби нахустинро ба ҳадаф расонид. сипас дар дақиқаи 22 Дибала боз ба задани гол даст ёфт. билохира дар қисми дуюми дидор Ҷорҷо Келини туби сеюмро вориди дарвозаи Тер Штеген намуд. ҳамин тариқ вохӯрии аввал ба нафъи бошгоҳи Ювентус ба анҷом расид. баъдан бозии ҷавобӣ дар майдони Камп Nou сурат гирифт, вале дидор бидуни гол анҷом ёфт. дар даври ниманиҳоӣ Коста бо ҳамроҳи дастааш муқобили тими Монакои Фаронса қувваозмоӣ кард. гуфтам ба маврид аст ки дар ҳар дуи вохӯриҳо туриниҳо бо ҳисоби 4-1 дастболо шуданд ва ба даври финалӣ роҳ ёфтанд. даври ниҳоии 3 июни соли 2017 дар шаҳри Кардиф барпо гардид ки иштирокчиёни ин давр Ювентус ва Реал Мадрид буд. Коста дар рӯйхати бозингарони асосӣ номнавис гардида буд. ба ҳамин тарз бозӣ оғоз гардид. дар навбати аввал Криштиану Роналдо ҳисобро боз намуд. сипас баъди 7 дақиқа Марио Манҷукич бо задани гол натиҷаи бозиро тағйир дод. баъдан дар қисми дуюм Каземиро аз масофаи дур голи зебое зад. туриниҳо роҳафтода шуда дигар дарвозаи худро аз задани гол муҳофизат карда натавонистанд. Роналду туби сеюмро ба ҳадаф расонид. голи охиринро бозингари ҷавони тими шоҳона Марко Асенсио ба самар расонид. соли равон ҳам Дуглас Коста корномаи варзишиашро дар ҳайати туриниҳо идома дод. бояд гуфт ки ба ҳайати даста ҳамлагари овозадори Аврупо Криштиану Роналдо шомил шуд ки ин барои боз ҳам мустаҳкам гардонидани даста мусоидат намуд. ҳамин тариқ дар мавсими навбатӣ Ювентус дар сабқати Лигаи Чемпионҳо ширкат варзид. даври гурӯҳӣ ва якашниҳоиро бо муваффақият паси сар намуданд ва дар даври чорякниҳоӣ бо тими Аякс рӯбарӯ шуданд. бозии аввал дар Нидерландия сурат гирифта мусовӣ 1-1 ба охир расид. сипас вохӯрии ҷавобӣ дар Италия барпо гардид ки футболбозони Ювентус аз худ итминони комил доштанд ки дар ин бозӣ ғолиб меоянд. вале ин дафъа кори туриниҳо омад накард. яъне дар дақиқаи 46 Криштиану Роналдо ҳисобро боз намуд. ҳамин тариқ дастаҳо ба танаффус баромаданд. баъдан дар қисми дуюми дидор бозингарони Аякс бо задани як туб натиҷаи дидорро мусовӣ намуданд. пас аз чанд муддат капитани дастаи Аякс футболбози 19-сола туби дуюмро ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр Ювентус аз ҳаққи ширкат дар даври баъдӣ маҳрум монд. ҳарчанд дар Лигаи Қаҳрамонҳо ба мақсади хеш расида натавонистанд, лек дар чемпионати Италия пеш аз муҳлат унвони қаҳрамониро касб кард. фаъолияти Коста дар ҳайати мунтахаби Бразилия аз соли 2009 ине ки 20 сол дошт оғоз гардид. ҳамин аст ки соли 2009 барои ӯ соли бобарор буд. аммо чемпионати ҷаҳон дар соли 2014 ки Бразилия мизбони сабқат буд, нокомиро пеш овард. мухлисони футбол, ин буд чанд маълумот доир ба корномаи варзишии Дуглас Коста да Соуза. хайр, то барномаҳои оянда шод бимонед.
su Mancino, lo cerca a giro ed è un gol fantastico di Douglas Costa a chiudere i discorsi. Come sempre poi ingaggia un duello con Rodriguez, doppio passo, palla all'indietro.